ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракот. ҳамватанони азиз, умедворам хуб ва саломат ҳастон. имрӯз мо боз хабари доғ дорем. ҳамватанони азиз, ин пахши мустақим кӯтоҳ аст, 5-6 минут гап мезанем. ҳамватанони азиз, барои он ки шояд ин телефон мурад, ба ҳамин хотир суҳбата кам мекунем. боз як хоҳарчаи тоҷик рӯзи 28 март мебояд ҳамон партовгоҳ ба мусора партов мегӯяд ки мебардоранд ин шағолои авлоди ин ҳаромзоди Раҳмонов. ман ҳамонҷа нависам ки хабари хуш гуфта ин мардум камтар дигар хел фикр кунду бедор шавад гуфта ҳамин хел нависам. ман ҳар рӯз як духтари тоҷика дуздидосанд. ҳамватанони азиз, беиффат карда боз бурда партофтусанд. ҳола ин духтарам пайдо мешавад. рӯзои наздик худатон боз дар расонаҳо мехонетон. баъд имрӯз боз як шағол дашнома ҳақорат кард. ман дашномаи бади вая нашр кардам. шахсоне ки ин пирхоки Раҳмонова пуштибонӣ мекунедон, Раҳмонова хуб шиносидон бо тарафдорош. ба фикрам дар ҷанги русия ба зидди Украина иштирок дорад ин ҳаромзоди модар ба хато. ман хоҳиш кардам ки касе мешиносад ин ҳаромия ному фамилияша барои ман равон кунад. одама ино дашном мекунам, мекушем, қатл мекунем, мегӯяну блог мемонам. ана мақадар мардино арӯсои таги тори Раҳмонов. шумо як зарра нангу номуси тоҷикӣ надорем. хабарҳо ҳамин буд. ҳамватанони азиз, ҳар рӯз як духтари тоҷик гум шуда истодааст. ин мардум намедонам кай моя бовар мекунам. ман навистам ки Муҳаммад Тағоев дурӯғ мегӯяд. вайро бовар накунедтон ки ҳар рӯз мегӯяд ки як духтари тоҷик гум мешавад. то ҳамон рӯзе ки духтари худатонро надузданд, Муҳаммад Тағоев бовар накунем. гуфтам ҳамон духтарчае ки ин рӯз яъне дар расонаҳо нашр шуд, сураташро гузоштам. духтари баодоб мегӯянд, духтари бадгард набуд, кӯчагард набуд. ҳамтун мебурояд мусора партон гуфта мебардоранд. қотило, душманои миллат, хоялесо мегӯянд ки мо ғамният дорем, мо осудахоҳ мерем, мо шаби дароз ягон мушкиле надорем, хоба мезанем. гуфта ин моялесои Раҳмонов як шиор доранд ки мо тинҷем, шаби дароз мо мегардем. охир шумо духтаратона таҷовуз кунанд, зантона таҷовуз кунанд, шумо нангу номус надорем, шумо мегардем то ними шаба. охир мо нангу номус ки дорем, мехоҳем ки ҳимоят кунем модару хоҳари тоҷикро ки дар дасти ин ҳаромзодаҳо назананд, онҳо солим бар намегарданд ба хонаҳошон. ба ҳамин хотир мо дигар аз ин зиёд фаҳмонда наметавонем. ҳамин ҳамватане ки ту мана дидо сиёзӣ даромада ҳамин эфирба, фардо навбати духтари ту мебиёд, фардо навбати хоҳари ту мебиёд, фардо навбати духтари апаю акаю хоҳари ту мебиёд ки ин ҳаромзодаҳо медузданд, мебаранд таҷовуз мекунанд, ё қатл мекунанд, ё гашта оварда мепартоянд. ба ҳамин хотир мо ягон дурӯғ нагуфтем, ягон касро туҳмат назадем. ҳушёр бошедон. ин тӯдаи авбоши ҳаромзода бо сардории имом хӯтуки хар таҷовузкун бояд инҳо сангсор шаванд. инҳо миллати моро нест ва нобуд доранд. инҳо бар қасди гапҳои Муҳаммад Тағоев биромда ҳар рӯз як духтара дуздида таҷовуз карда сар додосанд. ба ҳамин хотир бедор шаветон. нангу номусатонро бедор кунедтон ки ин ҳаромӣ моро беиффат, беномус, бешараф карда истодааст. бояд аз ин тӯдаи авбош мо миллатро раҳо кунем. ҳамватанони азиз, ҳамин буд. ҳушёр боштон. ин қотило ҳар рӯз ҷиноят карда истоданд. боз рустамашу боз он галубои шоҳрухаш таблеткаи хурус